Prezidenti Turkmaniston Qurbonguli Berdimuhamedov pisarash Serdarro muovini sarvazir va raisi palatay oliy nazorati Turkmaniston tayin kardi. Hormatly prezidentimiz şuun maňa ýene dewr uly jogapkärlik wezipäni ananňyňyz. Baroy Serdar Berdimuhamedovi 39 sola vazifai ilovagî muovini sarvazir ta'sis doda şud ki ӯ ҳамзамон раиси палатаи олии назорати Туркманистон хоҳад буд. ҳамчунин бино ба гузориши телевизиони давлатии Туркманистон муовини сарвазир Бердимуҳамедов узви шӯрои амнияти давлатии Туркманистон хоҳад буд, менависад радиои Азатлик. Барои кори минбаъдаи Сердар дар вазифаи нав тамоми шароити зарурии рифоҳ пешакӣ омода карда шуда буд, аз ҷумла як майдонча барои истироҳат дар ҷойи корӣ ва барои таъмини амнияти Сердар ба сокинони хонаҳои наздик таваққуфи нақлиётҳои шахсиро манъ карданд. қаблан назораткунандагон борҳо гузориш дода буданд ки Бердимуҳамедов писари худро зина ба зина ба мансабҳои гуногуни баланд таъин карда ба мансаби президентӣ омода мекунад. Зоҳиран ҳоло замоне фаро расидааст ки писари Бердимуҳамедов пас аз падари худ дар кишвар шахси дуввум гардид, чӣ тавре ки дар Тоҷикистон аллакай рух дод, Рустами Эмомалӣ шахси дуввуми кишвар мебошад. Чудес не будет. Скорее всего, страна может и не заметить смены начальника. Я вам скажу следующее, это будет странно звучать, но когда Бердимуҳамедов исчез, бояд қайд кард ки ҳадафи асосии режимҳо дар Осиёи марказӣ нигоҳ доштани қудрат аст, зеро ин режимҳо хуб медонанд ки дар сурати табодулоти давлатӣ амнияти онҳо ва сарвати бо роҳи ғайриқонунӣ ҷамъ кардаашон зери таҳдид қарор хоҳад ёфт. аз ин рӯ онҳо кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки пас аз тарки мансаби президентӣ қудратро дар дасти худ нигоҳ доранд, тавре ки собиқ президенти Қазоқистон кардааст, ё ин ки қудратро ба тариқи мерос интиқол медиҳанд, тавре ки дар Тоҷикистон ва Туркманистон рух медиҳад. Serdar Berdimuhamedov belläp onu Senat Guruluş Öňümçüligi ministri wezipesinden boşaltmak barada karar